Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Тамошобино боз пеши Гулноза омадагием. Бинен чӣ хед войкои фасони баҳорӣ овардай. Мана манекенда бинен чӣ хушрӯ места. Бозори Корвон тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ, 118 магазини Гулноза духтаро. Нархш чандайра? Духтарако нархои ино 350 сомон бо арзон мешавад. Двойкаян. Мана куртау амхе костюм. Бинен чихе хушрӯ. И алакай бори баҳорӣ. Аз ин бо расветка ҳаста? Ина бинен да чихе расветкаи хушрӯ доранд духтаро. Мана сиё сафедшам фасонай. Оранҷевишам нишонтен. Мана оранҷевишам аҷоибот марковни цвет. Ина костюмш. Кырташкати 350 сомонан бо арзон мешаванд. Бори гуанҷуая. Бори гуанҷуая духтаро. Марҳамат. Инаи расветкашам хушрӯ диден. Беҳад фасон. Размерош чӣ хел боша? Размерош 1 М, Л, XL, 2XL. То 56, 54, 56. Ина духтаро касе дар корай. Биёен ай пеш бинен. Хоҳен доставкатон мекунанд. Тарако бинен азана ино бо омадай аз безрукавко. Ина кожниш, ана бад ҳаст бо ана ин модели баҳорӣ. Нархошон чандан? И бори Турция 450 сомон. Вай турецки 450 сомон. Инаш чи? Иш чанд? 350. Инаш 350 сомон духтаро. Мана охирон нархшонай марҳамат метавонен ки бо хутон биёен бинен дар ҷои Гулноза. Мана акцакати инаш 350 сомон, анаи турецкиш бошад 450 сомон. Духтаро ина новинкора бинен, ина 400 сомон, ишам 400 сомон. Бори новинка марҳамат Гулноза барои шумо овардай духтаро. Ина иш хушрӯ. Ира бинен. Кати бурук мепӯшен фасонай халати кожани барин. Ана баъд бо новинка бисёр овардагиай. Ҳозир дигар чизошам нишон метема, киртошам. Ҳамаша бо нархҳои арзон пешниҳод кардагиаи Гулноза. Барое ки ино хучондо меоранд, беҳад барои фасонай дизайнои хушрӯ танҳо барои шумо подписчико. Ана ё чанд смеян? Ино ҳар душон 350 сомони. Мана иноша бинен духтаро 350 сомонӣ. Ана дарози хушрӯ. Иша бинен чихе фасонай. 350 сомон духтаро. Размерош чӣ хелам? Размерош ай 50 то 60. Ай 50 то 60 размер будай. Баъд бо инаи кирторам нишонтен. Анаи кирто ҳастай Дубайш тозаш. Ин нархаш 750. 750 сомон акцияда. Марамат каседа дар корай биёен магазини Гулноза. Мана беҳад хушрӯ. Духтарако ина бинен 900 сомонӣ. Ина оригинало ҳастай бо арзон мешава. Гулноза да нависен и тозаҳошай дубайски тозаш. Анаи гилдорош чи? 1000 сомон. Инаи 1000 сомон оригиналаш дубайш. Каседа дар корай марҳамат иҷада киртои фасон дора Гулноза. На абая, халат, кирта ҳар он чизе ки мехоҳен доран. И ва ё чандани пеко? Ипеко 850 сомон. Ина духтарако ипекам овардагиян. Ина духча бинен чихе хушрӯча 850 сомон. Ино намазника? Намазнико чандан? Намазнико 350 сомони. Ина духтаро бинен чихе намазникои хушрӯ овардай Гулноза 350 сомон. Баъд двойкои фасон доранд. Гулнозара ҳама двойкош кати мешиноса, беҳтарин двойкои оригинал мебиёра. Ози якчандша нишонтен. Касоне ки бори аввал дидестен марҳамат и двойкора бинен чӣ хел хушрӯвай. Магазини Гулноза бозори Корвон тарафи Пажарка. Я бори дига гап занем. Якм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ мешава. 118 магазин. Ма рақамошам мемонум. Ина каседа доставка дар корай. Доставка дора. Беҳад хушрӯ. Ё чандиян? Ина 450 сомон. 450 сомон двойкои оригинал. Мана сабзшам ҳастай. Беҳад расветкои хушрӯ дора. Ира бинен. Инаи бо моделиш дига хелай диден. Аз инам сабзаш ҳастай. Двойка бисёр доранд. Ҳамаш оригинал. Мана аз анаи моделам оригиналш овардагиа 400 сомая? 400 сомон оригиналош духтаро.
اینا کسی که باری اوریجینال در کار باشد دویکای فسون بیاین مغازین گلناز بهترین دویکا را آوردگی برای شما. بعد هست انا این مدلو همین نشونتین کسانی که دیدگی نبودن این مدلوی نوینکشون یوبکا کتی اینا 350 سومونی کسی در کار باشه. اینا ایش با نوینکا ایش نبود من 350 سومون دیدن دخترکا چه خشرو از این هم چند ترنگ است با اومدن با حضور تماشا کنن 350 سومون نمودش انا پفتور با اومدگی از انا دویکای اوریجینال من یوبکا کتیان نرخشون چندن؟ نرخش 450 سومونای با ارزان میشه یا اوریجینالشون من королевский велюрай оригинал шайҳози ҳам бисёр буромадагии айно духтаро ман абор карда нишон додагим мебинен ҳар рӯз дар наворум лекин ами дилноза анами намудош бори оригинал шай марҳамат биёен анаи намудо доран двойкои фасона ина калтош акция рафтестай духтаро 250 сомон ира кудаконаш худаш 350 сомай иҷада калонша 250 сомони додестиян духтарако биёен бори туркияя мана турецкияй двойкои фасон баданаи моделоям хушру ина 320 сомон луи витон нархи худчон додестиян бинен хушрувай ай пеш фасон мана از حسابی که размер موندگی نیست برای وای دخترها شما انمی نرخ ده میتونن ایرا خریداری کنین سیاش هم بینین چه خشروای کچستوای زوری زورن اینو مرحمت کس سده که در کار باشه 320 سومون کدای گلنوزه نرخی خوب چیزی که خیلی که گفتم دخترکو دوایکایی که خودی گلنوزه میبیوره همشونه оригиналошона мебиёра ки шумо качествои нағз харидорӣ кунед. Барои авай духтарако биёен як бор ай пеш бороша бинен муқоиса кунен ки дар ҳақиқат ҳам борои фарқкунанда дора. Мана киртоваям ҳаста ё двойкая кирта двойкоям ҳаст чанд смаиё инаи двойко 350 сомонанд духтаро бинен чӣ хушрӯвай мана кирта двойка беҳад фасон сангчоша бинен бо чӣ хеле мана ҳамаш мехай клей нестан ягонташ оригинал кори дасти духтаро ана баъдан духтарако иҷада бо доран аз анаин моделоа двойка бисёр доранд духтаро ман дига наворум да нишон дода будам марҳамат ина скромни двойко касе да дар кор боша бегил беҳичи марҳамат ҳастай дарозак ё чанд шидагиан узи ина ино ҳози акция рафтистайшона 350 сомонӣ шидагиан марҳамат касе да ки дар кор боша биёен магазини гулноза на сабзшам бинен чӣ хушрӯвай на ҳамаи ранго ҳастай духтарако омада ай пеш ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ана баъд не куртоҳош арзон шидай духтаро ё размерашон чӣ хелай 28 то 44 астай мана 250 сомон шидан капишон дора кан баъд инаи двойкоша бинен чӣ хушрӯвай маникен дақа хушна туфтистай да бешулка леки ай пеш материалшам фасонай стилшам хушрӯвай духтаро 400 сомон ай ду таранг дорена а се тарангай бинен юбка дораваю ай болошанам хе ваиш астай спортивкаш материалш аҷоиб хушрӯвай бо ина биёен хутун як маротиба бинен муқоиса кунен ям бори гуанҷоай духтаро оригиналаш иҷада оно тигро будан ку двойко на духтаро и уже тамом шед ҳамиёшам хушрӯ будан духтаро нархошон чанда 250 сомонӣ кардагиам бинен двойкои необычный бисёриё мепурсанд ки двойкои фасон нишон тен ки дига ҷода набоша марҳамат биёен ҷои гулноза интихоби двойка беҳад бисёрай ина сафедакам 250 буд 250 мана
иҷада бо кадомиш ки якта детаи мондагия духтарако бо арзон мекунад нишон арзон карда мефурӯша шумода. Ана баъд иҷада киртоо ҳастай, халатоо ҳастай. Ин нархошон чандиян? ин халатои 450 сомон. Ина духтаро ино 450 сомоноҳош ишам оригиналшай остиноша бинен хеле материалш королевский велюрай остинош абайни мана сангошон тозаяй ози чи хеле аҳамият битен бозор да мисол як фасон ки биромад алакай ҳамун фасонай мумкин нигинош фарқ кунанд мумкин материалш фарқ кунад нархи арзонишон мефурӯшанд лекин вай оригинал нест мисол ё нигинаш ё материалш фарқ мекунад. Иҷада ҳаста ия 250 сомон кардаги. Ина 250 сомон кита. Ина 250 сомон и халатш. Мана ина инора ҳамаша бо нархҳои арзон пешниҳод кардагианд духтаро. Марҳамат 250 сомонӣ. Диден? Аҷоиб хушрӯ. Иҷада бо абайҳо ҳастай, киртоҳо ҳастай. Мана киртои ҳоҷигӣ доранд. Ино чанди? Размери большимерка дорем. Ис 250 сомон метен, ира 450 сомон материалш шурай. Духти Туркия. Мана иш 450 сомон, иш 250 сомон духтаро. Аҷоибо тамадаям шурай. Сифаташ фарқ дора адигаҷо. Хулоса тамошобинони азиз, ҷои Гулнозада шумо беҳтарин киртову абаяву двойка меёбен. Ина марҳамат як бори дигар суруғашама такрор мекунам. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза яди магазинои шишагӣ 118 магазин. Марҳамат биёен борошона биненай пеш баъдан метонен интихоб кунен. Я бая чанд сум шудаи қиқш? Ина 650 сомонӣ диден абаяҳошон аст. Абая хушрӯ. Ҷада бисёр доран абая. Ина мудаш чанд сумай? 600 сомон. Ина 600 сомонаш ҳастай. Оригиналаш. Хулас беҳад интихоби зиёд доранд.